айрӯзе ки ман айнами коллаген истифода мебарам барои ҳам мӯи сар, ҳам нохун, ҳам пӯсти бадане ки қоқай ки ай ҳама хубиш мада барои чами коллаген маҳсул шуд ки одама активӣ мекунад. просто намха як стакан об да меандозена. бушамамқа приятнямқа ба мазаакай и реально қиматай, лекин барои шахсоне ки тоза дар командаи мо пайваст мешаванд дар ширкати Фаберлик имрӯз 4 май якум рӯзи каталоги мо оғоз шуд. Якум рӯзи каталога ба кулли коргарои Фаберлик табрик мекунам ва шумо да якта анамхали полни пачка ва якта дигар дневной крем ва як креми дигар барои маржинкаҳои гирди чашмтон тӯҳфа меояд. духтаро тарафи Тоҷикистон шумо 250 сомон заказ мекунед, тарафи Россия 1500 рубл, шумо анамия 1 рубл ва 1 дирам аз тарафи компания тӯҳфа мегиред. ин ҳоли тамом нест тамошобино. шумо агар хоҳед ки анами айрагриди фасоне ки тамоми авқотҳои кухнии шуморо тайёр мекунад бепул аз тарафи компания гиред, срочно муроҷиат кунед. секретҳои кора фаҳмонам ки чихар шумо чизҳои дар кории хонатона гирифта ба соҳиби бо анамхел айрагриди фасон гарантияш касӣ мешавед. барои маълумоти бештар ҳамкорӣ дар командаи Саида Раҷабова шумо метавонед ба рақамҳои рӯи экран дода муроҷиат кунед. дар ин ҷо ҳам шумо да скидка мекунанд, ҳам тӯҳфа метиҳанд, ҳам пул кор мекунед.